салом дӯстон, гапи аввали имрӯзам албатта давоми суханҳо аз пирӯзии таърихии тими мунтахаб аст. Корномаи бузурги футболи ватан ва он ҳунару маҳорате ки бачаҳои тоҷик нишон доданд, рӯзҳо ва моҳҳо бояд аз он бигӯем ва солҳои дигар фаромӯш намешаванд. Бозам сари голи аввал бармегардем ки аз ҷониби бозингари Персеполиси Эрон зада шуд. Голи Ваҳдат Ҳанонов аз партофти Зоир Ҷурабоев ахиран на танҳо голи таърихии марҳилаи плей-офф шуд, балки нуқтаҳои инфиродию шахсиям дар пай дошт. Аз ин голи зебо ки бо як ҷаҳиш аз миёни ду бозингари таноманди Амурод вориди дарвоза намуд, Ваҳдат бо ҳасрат ҷашн гирифт. Чӣ тавре мо ҳамагӣ дидем вақти ҷашнгирии гол Ваҳдат ашки пуралам мерехт. Баъдан маълум шуд ки Ҳанонов ин голро ба бародараш бахшидааст, бародари ҳамхуне ки чанд рӯз пеш ӯ аз даст дод. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳими ҷаҳони футбол аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Лигаи Англия баъди паузаи кӯтоҳ бармегардад ва дарҳол тоб рақобат байни Ливерпул ва Челси моро интизор аст. Баъди оне ки клуб қарори рафтан аз дастаи Мерсайдиро баровард, шогирдони ӯ бояд кӯшиш намоянд ки қаҳрамони Англия шаванд. Оё шогирдони Почетино метавонанд аз лидери чемпионат хол ба даст оранд? Тамошои рақобатро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Бавария Мюнхен дар миёнаи зимистон як дифоъгар гирифт ва 30 миллион евро ба Туркия равон кард. Туркҳоам пулро дида бе ягон ҷангу ҷанҷол ва даъвои зиёдӣ Саша Бойеро ба Мюнхен равон карданд. Шартнома бо ин дифоъгари рости фаронсавӣ то соли 2028 аст. Аз якдам баъд чунин интихоби олмониҳо диққат кунем, ин дифоъгар барояшон варианти сеюм буд. Аввал Бавария мехост ҳимоятгари самти рост Норди Мукелеро бихарад, вале Париж Сен-Жермен розӣ карда натавонист. Ньюкасл бошад дар навбати хеш Киран Трипперро фурӯхтанӣ нахост. Аз ин сабаб бозингари Галатасарайро гирифтанд то дар пойгаи қаҳрамонӣ муқобили Байер машинаи олмонӣ дар нимароҳ аз кор набарояд. 3.5 миллион евро аз ночорӣ барои дифоъгари 23 сола, ана ҳамин қадар маблағро дастаи якуми Олмон аз хазинааш пардохт кард. Дар ҳоле ки вариант надорӣ, маҷбур ба ситораи навшукуф аз чемпионати Туркия ба Саша Бое ҳам бозингари ношинохта зор мешавӣ. Вале барои туркон ифтихор он аст ки аз чемпионати онҳо ҳам ба ин қадар пул бозингар хариданд ва на каси дигар, балки худи олмониҳои закиву дастаи якуми ин кишвар. Бое аслан дар 18-солагӣ аз Дижон бо нархи 5 миллион евро ба Галатасарай омад ва барои ҷароҳат як сол хоб рафт. Вале соли дуюм дар Туркия чемпион шуду, аллакай соли сеюм дар Лигаи чемпионо очаи зори МЮ-ро нишон дод. Хулас ки ин нафари аллакай пухта барои немисоам дигар сахт дар кор шуда метавонад. Дар идомаи корҳои бо суръати трансфери зимистоно яке аз камтарин бозингарои нолоиқ барои Пеп Гвардиола ба дигар даста гузашт. Сухан дар бораи Анхелино меравад ки дар Манчестер Сити борааш имкон надоданд ва бо ин бозингари испанӣ хеле сарсону саргардон шуд. Хайрат ки дар футбол иҷора додан ҳаст, вагарна Анхелино бе даста мемонд. Ҳимоятгари канорӣ ба Рома пайваст. Ба фикрам агар Жозе дар Рим мебуд, чунин бозингаронро дар даста як дақиқам роҳ намедод. Дар Рим ҳам ин бозингар то охири мавсим иҷора дода шуд ва агар Рома хоҳад, ӯро пурра харидорӣ мекунад. То ин дам футболбози испанӣ дар Галатасарай буд ва туркон ҳам розӣ шуданд то ӯро барои рафтан ба Рим ҷавоб диҳанд. Омори ӯ дар Туркия дар 18 бозӣ як голу як паси голӣ аст. Агар саргузаштҳои Анхелиноро як назар кунем, баъди Сити ӯ дар тимҳои Хофенхайму РБ Лейпциг бозӣ карду, баъдан ба иҷора ба Туркия омад. Аслан агар тимҳои дигарашро ҳам номбар кунем, лекин рӯи рост бояд гуфт ки ӯ қа Испания набудааст ки то 27-солагӣ ақаллан як бор ба мунтахаби кишвараш даъват нашуд. Инҷо тимҳои ҷавонону наврасонро мо дар назар надорем. баъди қарори рафтани Клоп ва мотами мардумӣ дар Ливерпули таърихӣ, роҳбарони Ливерпул ночор ба куфтукои мураббиёни нав сар карданд. Дар миёни номзадҳои асосӣ дар ҷои Юрген Клоп Хаби Алонсо аз Байер ва мураббии Брайтон Роберто де Зерби мебошанд. Аслан вақти интихоби мураббии нав роҳбарони Ливерпул ба пуррагӣ кори номзадҳоро таҳлил карда, баъди таҳқиқот аниқ мекунанд ки кадом мураббӣ ивазкунандаи арзандаи Клоп хоҳад буд. Дар рафти ҷустуҷӯи мураббии нав Клоп ба кор дахолат нахоҳад кард. шумо медонед ки дар Ливерпул бахши аналитика аст ва Клопро тавассути тадқиқоти ин бахш таъин кардаанд.
агар мо анализи худро карда сари номзадҳо истода гузарем, то ҳол кори Алонсо бемаънитар метобад. Алонсо ҳам нафари наздик ба Ливерпул буда як замоне бо бозиаш аҳли Энфилдро хурсанд мекард. Дезерби бошад чанд шогирд ба Ливерпул равон карда бо Брайтон натиҷаҳои хуб нишон медиҳад ва ба Премер-лига ошноӣ дорад. Ба фикрам қарори ниҳоӣ ё ба фоидаи хаби Алонсо мешавад, ё мумкин ким кадом Конте башара шояд ки оварда шавад. Ки медонад, яке мумкин хави дар Ливерпул аз тобистон роҳбариро ба кала мегирад. Вале ба ҳар ҳол касе аз инҳо Клопро ба пуррагӣ иваз карда наметавонад ва Пеп ҳам дигар хоби бароҳат мекунад. Дар Премер-лигаи Англия дигар гап-гапи Сити хоҳад буд ки бе азоби Ливерпул бароҳат чемпионии худро пачка ҷамъ мекунад. Мухлисони Ливерпул киро ба ҳайси мураббии нав дидан мехоста бошанд? Дар комментария вариантҳои шуморо интизорем. боварӣ дорам ки ҳар як мухлиси футболи тоҷик аз Ваҳдат Ҳанонов гол интизор буд. Дар чанд соли охир чунин бозингари хоса дар футболи тоҷик набуд. Аз зоҳир сар карда бо шакли бозии ба худ хос Ваҳдат Ҳанонов аз дигарон фарқ мекунад. Бешубҳа устуни тими миллӣ ба ҳисоб меравад. Бозии устувори Ваҳдат дар хати ҳимоя муҳимтар аз ҳама вижагиҳои уст. бародари Ваҳдат чанде пеш аз олам даргузаштааст. мо ҳам як бори дигар Ваҳдатро ба ин гол самимона табрик гуфта барои бародараш дуо мекунем ки равонаш шоду хонаи охираташ обод бод. Ваҳдат бошад бори дигар такрор ҳам шавад, айни ҳол аз зумраи он бозингароне ҳаст ки ба ӯ метавон дилбасту умед кард. Бешубҳа таъсири чемпионати қавӣ ба касбияту маҳорати Ваҳдат дар чунин бозиҳои махсус таъсири мусбӣ расонд. голи задаи ӯ чун нигини ангуштарин ва меҳнаташ дар хати дифоъ зебандаи ин бозӣ буд. Ваҳдат воқеан ҳам манбаи озодии бачагон дар рақобати майдонӣ буд. умед дорем ки чунин пирӯзию чунин голҳо зеботару зиёдтар мешаванд. тими мо ҳам ба мисли ороиши мӯи сари Ваҳдат ҳарифонро даруни мавҷҳои парешон саргардону сарсон мекунад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.